Акома ҷигараш касал будааст я. ҷигар ба дору биёред. Ман аз деваштич хабар теҳед гуфтааст. Аз Тошкан рафта барои шумо ҷигар ба ихлосгиёх овардааст я. ҷигартон ба проблем бошад ку хел баданатон бааст ку ҳар чи биромадан мегирад. Ин хеле ярача дурунаш зардоб дорад. аз ҳисоби ҷигар мешад гуфтааст табибои Тошкан. анами ихлосгиёх 1200 сомон номерои Шерали Душаев додарам ба занг занед. ман ба ҳама вақт мешад мехӯред ҷигарро свежи мекунад, ҷигарро мутадил мекунад. гепатит А, Б, С, Д вирусҳоя мекушад. хун бо дараҷаи олӣ тоза мешад. вирус дошта бошад ё ки ҷигар равған гирифта бошад, шикам об туда шуда бошад, ҳамаша бартараф мекунад. ихлос гиёҳ оригиналаш аз дасти ман меёвед. номерои Шерали Душаев ватсап ба муроҷиат кунед.